Бародарон Астра G хэтчбек, солаш 2008, объем мотор 1.7 турбо, сӯзишворӣ дизел да. Бародарон ҷон, дискобалонои нав, дискош калпак. Марҳамат, салон, дар қафо ручной. Марҳамат, салон. Дар пеш электропакет, коробка механик. Чашкиёш. Моторш 1.7 дизел да, фартук. Мошин 65 ҳазор меган, бо муомила дорад. Номро якара зер навор 554 70 03 30. Метавонед бародаро занг занед. Бародарон ҷон, Toyota Verso, солаш 2000, сол чанда? Солаш 2006, ҳуҷҷати солонаам дорад, 3 моҳ, объем мотор 1.8, гази бензин, гази Евро 4 дорад? Гази Евро 4, скабалнои калпак, баллон 80%, камдиш 4 баллонша, краска талаб нест мошин. Марҳамат, салом. Дар қафо электропакет. Марҳамат, салом. Ба фикрим на мошин савдо шудест. Плюс 4 дари пеш электропакет, блокировка даро, коробка механик, климат-контрол, мультирул. Мошин савдо шудест чи амак? Марҳамат, мотор, гази Евро 4, чашкиёш, фартук. Муҳаммад, номро чанд аст? Эй Муҳаммад, чанд сум мегӯӣ ира? 85 ҳазор муомила дорад. Агар занг занад, ягон чи аксия дорад. Аксия дошта. Номро чанд аст? 885 885 36 36 85 85 36 85 85. Номро якара зер навор мемонед. Метавонед шумо занг занед бародаро, дар ин номроам WhatsApp дошта. Инҷа Opel Ashka, солаш 2006, мотор объем 1.4, бензини холӣ, ҳуҷҷати солонаам дорад, мошин транзит тайёр. Дискои калпак, баллонои нав. Газеш запаскашани ҳаста. Ира кайдиро овардӣ? Дар қафо ручной. Марҳамат, салом. Ду дар пеш электропакет, коробка механик, климат-контрол, мультирул. Як капот чай ки брат. Краскаш ҳам без сарафи набуда. Марҳамат, мотор, чашкиёш. На фартуки пешаш. Пушт ака ҷон. Ира чанд гуфти ака? 67 ҳазор мега. Варианти алиш дора? Варианти алиш ҳам дора. Opel қадбон мешавад. Номро чанд ака? 985 57 40 43. Консаниш кор мекунад ира? Консаниш ҳама чӣ кор мекунад. Автопилот ҳам кор мекунад. Номро якара зери навор меонем бародаро, метавонед занг занед. Гаррени зур дастгирӣ кестен. Бозии соли нави рафтисай дар YouTube канали Некрӯзшоу ва Instagram канали Мирзоев Некрӯз. Финалаш насиб бошад рӯзи нами 25 декабр соати 21:00 ба вақти Тоҷикистон, 19:00 ба вақти Москва дар YouTube канали Некрӯзшоу ва Instagram канали Мирзоев Некрӯз мегзарад. Нархи чипташ арзон ба ҳама дастрас, тарзи иштирок карданашам осонай. Дар бозӣ 100 та призи беҳтаринае ки 5таш мошинай, ҳамаи мошино шоҳҷоизаанд дӯстони аз, ягон мошини простой нестай. Мерседеси Е-класс, Toyota Camry D, Hyundai Grand Era, Lexus RX 400, Lexus GS бо 95 таи дига конверти пулие ки суми конверти пулиам суми як мошини дига ҳай. 350 суми урусӣ нархи як дона чипта мешавад. Ай Тоҷикистон 45 суми тоҷикӣ мешавад. 1000 рубли русия сета чипта ҳам меояд. Ай Тоҷикистон 120 сета чипта мешавад. Рақамҳои WhatsApp Сбербанк дар болои навор 921 43 534 Сбербанк ба номи Меҳроб Раҳмоналиевич мебирояд. Сум та мегзаронӣ, чекта да ҳамин номро бо WhatsApp ҳастай. Сохранить мекунӣ, дар WhatsApp равон мекунӣ, иштирокчии бозӣ мешавад. Касе ай Тоҷикистон билет мегирад, шумо дар WhatsApp мо аввал салом бинависед, картаҳои Душанбе Сити ва Алифа равон мекунем. Тариқи ҳамон картаи Душанбе Сити ва Алиф шумо метавонед чипта гиред. Картаам надошта бошинам метавонед чипта гиред. Шумо барои и дар WhatsApp бинависед ки ман чӣ хел чипта бигирам. Анҷо Opel Hatchback солиш 98, объем мотор 1.6, 1.6 простой. Бензини холӣ, ҳуҷҷати солона надорад. Искош калпак, балонои нав. Багаж. Запаска домкрат ҳам дошта. Дар қафор лушной. Марҳамат салон. Плюс 14 ручной, коробка механик. Пробег 312 000. Марҳамат чашкиёш. Бензини холӣ, фартук. Хулас мошина 35 000 мега, номро якара зери навор меонем 554 70 03 30. Метавонед шумо занг занед бародаро. Алейкум бародарон ҷон, Астраҷи Караван 98, мотораш 1.6 простой. Мақсад як сола ҳуҷҷат дошта, мошин транзит тайёра. Балонаш 80% буда. Марҳамат салонаш. Салон тоза. Дарои қафо ручной. Ай пробегаш иштагия. Моторша бинем. Мотораш. Фартукаш. 49 000 мега бо савдо мешавад. Фаррух номро чанд ай? 2 та 8 4 та 1 9 66 49 000 мега бо муомила доштай. Инҷо мард солаш 95, объем мотор 2. Тайновка ҳуҷҷат дорад? Ҳуҷҷати солона дорад, ҳуҷҷати тайновкаш бучидагиай. Дискои балонои 80%. Дарош, дарош ой кака? Марҳамат салон. 14 электропакет, блокировка даро, коробка автомат, климат-контрол, монитор. Капот чой какай бор. Ма упара мега. Мотораш. Фартук. Аз бака. Номро чанд ака? 005 77 24. Чанд сум шуд акайра? 25 бо савдо мешавад. Номро акара зери навор мемонем. Додаш шумо занг занед. Данҷо Матиз солаш 2008 объем мотор 08. Ҳуҷҷати солнаш тамом шудагӣ, мошин транзит тайёрай. Дискош калпак, балнои нав. Краскашам се шарапина, мақсад кор надорад. Дарои қафо рӯшно, марҳамат салон. Дар пеш электропакет, коробка автомат. Мотор. Ира чанд гуфти ака? 48 бо савдо. 48 бо муомила дорад. Номро чанд ака? Ҳа? 003 66 66 50 50 80. Номро акара зери навор мемонед. Муомила дора, WhatsApp ҳам ҳаст. WhatsApp дар ҳамин номрош ҳаст.